Алейкум ёру дӯстон, у мухлисои акои Боботоир ки шашлик ябо вай кун гуфте, навор кун ябо шашликошон. Ин кас мегӯянд ки 24 ва 7 қатияки мегӯянд ки 8 то 12 любое время вай доштиян шашлик дар ҳамин дурни қишлоқ ба. О кисоне ки дилошон як як шашлик мекушад ку ҷои шиш ҳолигӣ бо ин гуфти кони бодомиё қоидавӣ любое время шашлик доштем дар ин ҷавома. Доставкаш бепул. Доставкарам доре? Доставкарам доре. Беҳтарин. Ягон касе мешавад, баъзан вақтҳо мешавад ки амун як хело вай мешавад, чишу мегӯд, дилошу шашлик меҷӯяду бӯстону ким гуҷоҳо намерана, метавонед ҳамин пеши Боботоир омадан гире. Фаҳмиде? Муштарие ки дар Россия мехоҳанд бире хонангиҳошо сюрприз кунанд ки ногаҳон яке бӯи шашлик хонашу медарод, метавонед аз карта пул партед, ҳамин акам вай мекунанд, доставка мекунанд дар ин хона. Нархаш чанд сум я? 10 сомони ай нажни, ин қима 6 сомон, гӯшти 17 сомон. Ана ҷигар 12 сомон. Беҳтарин. Ин чанд намудаш мезанед я? 6-7 намуд ҳаст. Беҳтарин. Мана касоне ки видеоро заказ карда будед, хусусан ва гурӯҳи 88. Ҳо, гурӯҳи 88 ҳо. Бо лайк аз тарафи шумо шавад, лекин ҳа бинам максимални лайкҳои 88 ҳо чанд та мебурад. Ҳа дастгирии канала фаромӯш накунед. Вай бачаи греплинг бозӣ мекардагиёрам дар ҳамин ҷо будиянд. Мегӯ видео видео ҳар фрейм бо як видео ту кунем. Ана соати 5. Бачхоли горилла чанди шуда? На, на. Дилам горилла кишиса да? Е ҳамдалак даромада ё чанди шуда не ҳамдалако тако? 9 сом, 8 сом. На. Бодринг чӣ? Помидор доште? Помидор 12 сом. Арзон шуда я не ки? Мегзим бачхолам. Ҳа кушояш кор та бачхолам. Майл майл. Ҳа бо муроҷиат. Ма ло аввал барем. Афеш яком барем. Ҳамин гуфтан ҷош қоидавӣ, гуфтам хеле ҷои оромай. Ҳамин хеле чорта столча дошта, хеле назай. Салқин метавонед дар гӯшааш хӯред, мешинед, мошоаллоҳ чизи дилхоҳтон хурду хест бура. Беҳтарина. Метавонед чӣ воите хоҳед бед ҳамин шашлик меоед. Агар дилтон шашлик кишад ку, мебед ҳамин ҷо хӯрда рафт. Як хонаи майда чӣ хеле наза. Лава. О бе марҳамат. Мошоаллоҳ, мошоаллоҳ. Мана шашликорам тайёр шуд. Ман ҳамин духтарчум як шашлик хӯриш фуровардам пеши Боботоир. Ман саломат бошед.